Рухсона, ҷодаи духта овози музикаи Шабнам ки ҷо оместа, ҳамин духта бо ба фикр ба мехона, дискотека ка ҳаст, рақсбозӣ дорад. Рухсона, о Рухсона, ҳам Шабнами Сурайяро дӯст медорам, музикоша мемонам, асабам ором мешавад. Рухсона, а духтаи овози музикаи ки ҷоа? Ҳола бай, очаҷун, ҳами ки случайно намонда боши музика? Не, не, дига музика намондам, музика намондам дига. Дарсакота бихун хушрӯ ҳамаша, бо да мактаб гап нашнавӣ. Ҳамаи дарсома тиёр кун хушрӯ, музика писка гӯш накун, дарсакота бихун. Хунаҳоам парията камара. А духтар мегӯй, ки ман музика гӯш накардам. Овози музикаи телефони ту меҳисас ку, бо ҳамо Шабнама мондива, бо ҳамо рақсот, бо ҳамо кору борот. Музика дар мағзи сар зарар дорад. Те телефона, те. Музика гӯш накун дига. Дарсакота бихун, ҳамо шеърта намедонӣ хушрӯ. Аз ёд ки шеъракта, ман бирафтам. Майли, майли, ман дарсома тиёр менам. Музика гӯш накун дига. Телефонш ягон репай, ягон классика, ягон чи ҳаст? Ту натури рост мегуфтай, рафтанат Ё. маро пиён кард, набуданат девонаам кард.